Дуруди бепоён ба ёка-ёки шумо, обуначиён ва ҳар касоне, ки моро мебинанд бо воситаи чанел Ютубо. Видеое, ки мехоҳам пешкаши шумо кунам, ин кас Умаров Зубайдулло, бемор аз ноҳияи Ёвон, ки ба ҷарроҳии гурда, яке гурдаи худро бояд иваз кунад, имтиёз ба кӯмаки мову шумо дорад ва касоне, ки хоҳишмандед кӯмак расон, ман ҳамин рақамҳое, ки рӯи экрани шумо ҳаст, рақамҳои марбут ба худи бемор аст ва картаи Душанбе Сити дорад дар ҳамин номер. Не, не, хето наметавонам. Додум мебарам. Ман пеш вақт мехестам, мегаштам. Анда беру дурӯғ. Тамом, тамом. Ҳамин карти буду, ҳамин карти буромада рафт дига, тамом, холӣ шуд дига. Ҳамин нери мурд дига. Пеши ҳамун ХТКи ҳамин ноҳияи хумон бирам, мегӯям, як коляска битя. Ё дорам, бояд маҷбур битя. Намедонам, метиҳам, наметиҳам. Мисол, як аптек мерӣ, беру бо давои тоза меравӣ, яке ҳафтаоида дар кор мешавад. Метиҳам, наметиҳам, худшон медонанд. Не знаю, чӣ Бароям дард гуфтам. Поён дорад бо? Барои дардот гуфтам, касалиёт гуфтам, касалиёт гуфтам. Чӣ касале, ака? Касалота гавзданг мезанад. Касалон асосан почка тамом шудагия, нефрологический касалон, ҳарду гурдо кор нашуда. Ман гурӯҳи як больница мегардам, диализ мекунам, расходам бисёрай. Ҳар як ҳафтаанда 1000, 1200 сум меравад. Як ҳафта ду бор диализ мекунам. Плюс ҳамин ки ҳамин томатуи барқор кардам, сохтем. Почки бояд асосан ҳалич кардан накор, буҷет надорем. Варам мекунам, варам мендозам, почо, пову паро варам мекунам. Ҳамҷо варам мекунам. Дар чашмом хира мешавад. Ҳамин ночони ҳамин ки дучори ҳамин ки раҳ дурай, хеле шаҳр мерем. Раҳпирӣ расход мекунем, мерем. 200, 220 расход мекунем ҳар як ҳафта омадан. Боз дар больница расход мекунем. Қин, азоб, машаққат. Вале буҷете надорем, ки пагаҳ бояд бирем, бебуҷет мондем. Хеле бачаам.